Ассаламу алейкум, братья таджики. Таджики из Таджикистана, Самарканда, Бухары. Друзья, братья из Сурхандаринской области, а также с той стороны Амударьи, друзья, кто меня видит и слышит. Друзья, подписывайтесь на мой канал, ставьте лайк, жмите колокольчик, чтобы видео поднялся в топ. Сегодня я буду рассказывать об одном человеке, да, таджик-учитель. Конечно, уже этот учитель-таджик стал знаменитым, да, и в Таджикистане, и в Узбекистане, друзья, среди братьев-таджиков. Вот этот человек, Акабой его зовут, да, вот этот человек, очень хороший человек, достойный человек. Друзья, подписывайтесь на мой канал, ставьте лайк, жмите колокольчик, чтобы видео поднялся в топ, друзья. Мой канал называется «Голос персов-таджиков», друзья. Сегодня я буду рассказывать на двух языках, на таджикском и на русском. Почему? Потому что у меня есть там на моем канале подписчики, которые говорят на русском языке, друзья. Они должны тоже понять, что я рассказываю из-за этого, братья. Итак, давайте тогда мы начнем, да. Инак бародарой тоджик ба ин назар кунед, дар инҷо бо забони форсӣ навишта шудааст дар бораи ин муаллими тоҷик. Мана худатон бинед, бародаро, ина хонда метавонед ки донад забони форсиро. Инак бародарои тоҷик, биёед мо сар мекунем. Акабой ин кас тоҷикзодаи вилояти Сирдарё буда, зиёда аз 51 сол аз фанни забон ва адабиёти тоҷик ба шогирдон дарс дода истодаанд. Қобили зикр аст ки эшон фаъолияти худро ҳамчун омӯзгори оддӣ оғоз намуда то ба вазифаи директори мактаб расиданд. Тақрибан баъди 49 соли хизмат ба нафақа баромада, аммо боз ба мактаб баргаштанд ҳамчун омӯзгори оддӣ аз фанни забон ва адабиёти тоҷик дарс гуфта истодаанд. Мана худатон бинед, бародаро. Акнун бародарои тоҷик ба ӯи ман, ин бародари мо ба нафақа нигоҳ накарда, ба синҷу сол нигоҳ накарда омӯзгор шуда кор карда истодаанд. ҳақиқатан ба қаҳрамони тоҷик. Илтимос бачаҳои тоҷик ҳамин комментарии худро дар поёни ҳамин видео нависетон, бачаҳо. биёед акнун ман ба шумо ҳамин видеои нишон диҳам дар бораи ҳамин марди тоҷикӣ Сирдарё, аз вилояти Сирдарё. биёед тамошо кунем. Бисёр видеои нағз. Ин видеоро бародаро то охира тамошо кунед. маъқул мешавад. биёед рафтем. Sho'razak qishlog'i, eski nomi Sho'razak qishlog'i. Qishol mahalla edi, hozir Farovon mahalla. Hozir Farovon bo'ldi. Ismingiz usta aka? Fayzi Fakabay. Fayzi Fakabay aka. Бародарои тоҷик, дар инҷа як ҳамин бародари мо бо ӯзбекӣ навор гистосиянд, лекин ин муаллим тоҷик ҳастанд. аз ҳамин сабаб биёед тамошо кунем. Mana hemen Mana bu mikrofon yaxshi eshitilishi uchun ovozimizga. Xo'sh. Akkaboy aka deb chaqirsam sizga noto'g'ri bo'lmaydimi? Bu hurmatli tomoshabinlar,
Ya'niki tojik qishlog'i, O'zbekistondagi tojiklar yashaydigan qishloq, mahalliy tojiklar shu yerda yashaydi. Akavoy Mana худатон дида истодаед, инҷа маҳаллаи тоҷикон аст. Худатон дида истодаед бачаҳо. bugun siz mana shu Акабой Ака. Это школа номер 25. Так и пишет. Инҷа ҳамихе гуфта истодааст, ин ҳамин переводаш аст, бародаро. maktabda 25-maktab. bu o'sha 25-maktabda siz kim bo'lib ishlaysiz endi? Men hozircha oddiy o'qituvchiman, tojik tili. Ин ҳозир ино муаллим ҳастанд дар ҳамин мактаби рақами 25. Adabiyot fanidan, dar tojik tilidan dars. ин муаллими фанни тоҷик ва биёед дар ҳамина бо гӯш кунед. Beraman. Bu yerda men asosan 51 yil shu tojik tili bo'yicha shu yerga дар ин ҷо гуфта шудааст ки ин бародари мо 51 сол дарс мегузаронанд ба забони тоҷикӣ дар ҳамин ҷо. ders berib kelganman. Siz 51 yildan beri mana shu yerda dars berib kelgansiz-da? 72-yildan hozirgacha endi 51 yildan аз 1972 акун 51 сол гузаштааст де. муаллими тоҷик то ҳоле фанни тоҷикӣ, адабиёти тоҷика мегузаронанд бародаро. ин бисёрам гӯем вақти қалон бачаҳо. o'tdi-da. Endi- Berib keldilar. Endi men sizdan bir so'ramoqchiman. Hozir biz rais qidirdik, rais topa olmadik. Qiziqib so'ramoqchiman. Umuman bu qishloqda qancha aholi yashaydi? Taxminan bila olasizmi? Taxminan bu yerda 3000 ta aholi yursa yoshdan misol дар ин деҳа 3000 одам ҳастанд, ҳамашон тоҷик. дар ин ҷо нависта шудагӣ. Мана бинед. 0 yoshdan keksa yoshgacha 3000 ta aholi yashaydi. Bu yerda hammasi 100% tojik. Tojik millati. Tojik millat bir tog'ni мана ҳамашон тоҷик ҳастанд бародаро. 100% тоҷик. дар ҳамин деҳа 3000 одам зиндагӣ мекунанд. ҳамашон тоҷик ҳастанд. bir tog'ni aholisi bizlar o'zi tog' deymiz. Nurito tomonidan Sinto mahalli degan bor. Eshitgan худатон дида истодаед, акун худатон бинед, инҷа бо забони русӣ чӣ кардагӣ тарҷума кардагӣ бачаҳо. ман акун чӣ накунам, видеое надорам. биёед то охириш тамошо кунем. eshitganmiz internet tarmoqlarida. 100% bular. Akabay aka, hozir men sizni qiynamayman. Yomg'ir biroz shiddat bilan yog'ayotgani uchun keling maktabning ichiga kirib suhbatimizni davom ettirsak. Ruxsatingiz bilan. Mana bu demak 25-maktab. Yoshingiz nechida? Eng asosiy savol qolib ketibdi. 70. Demak siz pensiyaga chiqib ham, ya'niki hozirgi kunda mana shu yerda maktab faoliyatida o'qituvchilik faoliyatini davom ettiryapsiz. Asosan bu 25-maktabda 72-yildan boshlagan bo'lsa agar, Aha. shu 50 yil ichida taxminan men 8 yil maktab direktori, Ha, siz yana direktor ham bo'lgansizmi bu yerda? 31 yil o'quv ishlari bo'yicha direktor olib borsizlar. Aha. 6 yil ma'naviy ma'rifat bo'yicha direktor olib borsizlar. Endi hozir nafaqat chiqqandan keyin rahbarlikni topshirib 2 yildan beri O'qituvchilik faoliyatini o'qituvchi faoliyatini davom ettiryapman. umuman bu maktab nechinchi yilda tashkil topilgan? Asosiy bu maktab 85-yilda 9-sinf bo'yicha 85-yilga tashkil topgandi. Bu yerda bu yangi maktab 2007-yilda. Yo'q, umuman bu maktab oldin demak 85-yilda tashkil topilgan. 85-yilda. Asosan endi eng avvaliga olsa agar shu yerdagi bu yerdagi maktab
Taxmin Akaboyga yurib ichariga kiraylik, yomg'ir yog'yapti, sizni qiynab qo'ymaylik. Aha. 60-yildan beri shu tojik maktablar bu yerda avval boshlang'ich bo'ldi. 60-yillar demak birinchi maktab tashkil topilgan. Topilgan. Bu yerda faqat boshlang'ich edi-yu. Ha, boshlang'ich maktab bo'ldi. Boshlang'ich maktab bo'lgan. 85-yildan keyin 900 maktab bo'lgandan keyin 9-sinflar bu yerda bo'lgan qolgan 10-11 19-maktabda. Demak, bu qishloqda ikkita maktab bor ekan-da. Ikkita maktab bor, 19 bilan 25. Bu hozir turgan maktabimiz 25-maktab. 25-maktab. Bu yerda qanaqa sinflar o'qiydi endi? Shunday boshlang'ich, o'rta va yuqori. Hammasi chet o'qiydi. 11-gacha. Umuman nechta nechta o'quvchi bitta tahsil oladi? 11 sinf bor, 11 sinfga 103 ta o'quvchi hozir bor. 103 ta. Demak, bu yerda hammasi tojik tilida dars Tojik tili, faqat sof tojik tili. Sof til, o'zbek tili? Yo'q. Bizlarda o'zbek tili fanlari bor, o'zbek tili fanlar. O'zbek sinfi yo'q. Sinf yo'q. Bu yerda 19 bilan 25-maktab bilan 19-maktab sof tojik. Boshqa maktablar o'zbek sinflari. Bilamiz, ya'niki Sayxunobod tumanida mana bu Sho'razak, eski nomlari Pobeda, yana Maxsim Gorkiy, eski nomlari bu Sovetdan qolgan nomlari, hozir yangi nomlarini bilmayman. Kalmats degan joylari bor. G'alaba shularda o'sha yerda tojik maktablari bor. U yerdan tojik maktablari bor. Tojiklar maktablari u yerda lekin o'zbek sinflari ham aralash. Lekin bu qishloqda tojik. Ana shunaqasi bilan. Bugun bilmadim, bir ajoyib kun bo'lyapti. Ichkarida qandaydir bir tadbir bo'lyapti. Hozir ichkarida zudkonlar tojik maktablarini o'quvchilari 8, 9, 10-sinf g'alabadan Akaboy ichkariga kiraylik, yomg'ir sizni men qiynab qo'yaman. Men yoshman-ku, men siz mayli. Aha. Hozir nimadan 9-maktab. Aha. G'alabakiz. Keyin 2-maktab g'alabadan. Aha, yana 10-maktabdan o'sha tojik maktablari yuzlab bugunda har oyida bitta maktabga zudkonlar tadbir o'tkazadi. Mana bu Инак, бародарои тоҷик, мана худатон дидед. Бисёр хуб, ман хурсанд шудам. Аз таҳти дил, ки дар ҳамин вилоят мактаби тоҷикиам будааст. Бисёр ман хурсанд. Ман мехоҳам ҳамин дар дигар вилоятҳоям бошанд, мактаби тоҷикӣ дар вилояти Бухоро, дар вилояти Самарқанд, дар вилояти гӯем Фарғона, Намангон, ҳамин мактабҳои тоҷикӣ бошанд. Охи дар инҷа дар ҳамин O'zbekiston аз 15 то 17 миллион тоҷик зиндагӣ мекунанд. Охи ба мо мактабҳои тоҷикӣ лозим. Аз ҳамин сабаб ман ҳамин видеое кардам. Раҳмат ин муаллими тоҷик ба. Аз таҳти дил бовар кунед, ман хурсанд шудам ҳамин рӯз, ки ман ба ҳамин видеое фиристондам. Бародарои тоҷики ҳамин гӯем O'zbekiston фиристондам, гуфтанд ки мана худатон бинед, дар ҳамин ҷа мактаби тоҷикӣ будааст. Аз ҳамин сабаб кунед, гуфтам, як видеоматериал дар бораи муаллими тоҷикам гуфта гузаред, гуфтанд ба мо. Аз ҳамин сабаб ин буд як видеонавори нав дар канали ман. То охири оянда ба ин муаллими тоҷик раҳмати калон аз таҳти дил, аз номи худам ва аз номи тоҷикони Тоҷикистон ва дигар тоҷикони дигар ноҳияҳое ки тоҷикон зиндагӣ мекунанд, бисёр одами хуб буданд. раҳмат. То охири оянда ҳайсияту сарбаланд бошед, бародарои тоҷик.